ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони канали Мама Лайф. Дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ана ҳами канали марам дастгирӣ кунен, дар омада подписатсия кунен, ана ҳамун зангулачара зер кунен, то аз навигариҳои мо бохабар бошед. Дӯстони азиз, чӣ хеле мебинед дар канали мо пухтупазҳои гуногун аст, влогҳо аст ва инчунин қиссаҳои ҷолиб дар бораи худам ҳаст. Метавон онро гӯш кард. боварӣ дорум дӯстони азиз, ба хотири Мама Лайф апаҷони мо хоҳиши моро рад намекунен. ана ҳами канали морам дастгирӣ мекунен. боқӣ дар паноҳи худо бошед. ҳамаи шуморо дар канали мунтазирам, азизони дил. дӯстони азиз, ба ҳамин канали хоҳараки мо обуна шавен, силкаша закрепид мекунам, комментарияда беҳад хоҳиш кардан. Аз шумо ҳичи намера, як обуна шудан некин дили хоҳараки мара хирсанд мекунем. Раҳмат дӯстони азиз. ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомаден ҳама каса бо унвони меҳрубон. барои шумо тарзи тайёр намудани торти муравейник ин хоҳиши як подписчики моай. дӯстони азиз, ба мо дар кора 200 грамм маргарин, ина як коса орд ахай ба чашм нигоҳ мекунем, як қошиқ разрыхлитель, анамиқа як пиёла орд, пиёла пури бад нестен, маълума дидестен, 4 дона тухм. Анамиқа чиз маҳсулот барои теста дар кора, тестаи песочниқати тайёр мекунанд. ҳама медонанд муравейник песочни тортай. 4 дона тухма ба як пиёла шакар миксерқати мезанем. аки як пиёла шакараш 200 грамм шакар гуфтагиян, пиёла пур нашудагия. ҳами камтар мезанем, бисёрам не, камтаракда об меша, шакари майда. ҳай барои пухтупаз ман шакари майда бисёр вақт мегирам, тезда ҳал шава дар рӯи тухмда, корам осон мешава. ин бисквит нест ки бисёр бизанему бояд сахтш кунем. ин ами камтараке ки сахт шава, ами 2-3 дақиқара вақта мегира тамом. баъд ҳамроҳ мекунем ҳамин маргарини ҳозир ман шедрай лета қатӣ кардестам, 200 грамм гирифтам, барое ки 1 килоҳа буд, айлаваш гирифтам, бурида чен кардам. пачкаакиё ҳастанд, ами як пачка худи шедрай лета ё дига хел маргаринам гирен, ами 200 грамма пачкаи майда гирен, тарозу надошта бошен. дар ҳарорати хона монен, мулоим мешава. об кардам, хая хел одамо меандозанд, ман бе об амихе мулоим кардагӣ буд, тайёр истодагӣ. амихе баъд орд қати ҳамроҳ карда тестара мешӯрем, худаш об мешава. дига хали об карданам муҳим нестай. дӯстони азиз, осона, ина бинен ҳамаш уже ҳал шудан. хали сахт боша қинаи мулоимакай осонакай. ин амихе орда бинен, ман як коса орда дохтам, ин ами косае ки авқотхӯрияй пур ба пур буд. як косара андохтам, гуфтам агар бо камӣ боша, бо яктай дигара пешамда мондам, ки ҳами камтараки дига дар кор шуд, барое ки ай дастмон ҷудо шуда. тамом. ихе бигӯем ки 2 коса боша, не, ҳами як коса мумкин 700 грамм, 800 грамм ордай. анамиқа маҳсулот меравад барои хамираш. бинед чанд қа мулоим шуд. ина орди коса ҳам амихе истодагия. ина мулоима. баъд ами шедрай летара ман барои чӣ нағз мебинам ки жирнисшам баландаю ҳам заб зарди хушрӯай. ин песочни тестара хеле заб зардак мекунад. шумо метавонед иро тақсимам накунед дӯстони азиз, ҳамин хел бумонед, аялав майдача када ранги шарикча кунед. ман хостам ки иҷода тақсимаш кунам, баъд майда якта гирифта, якташ як лист меша, якташ як лист, 6та кадам, 6та лист мешава. не, 7та кадам дӯстони азиз, ман 6та мехостам, не ки бисёр шуд, 7та шуд. 7та тақсим кардам, хаям хеш тоб дода як ҷо мондан мегирем, ба болоша ба салафан пӯшонем, то иша мекунем қоқ нашава хамирмон, барое ки ин теста беҳад тестаи песочни, баъд ами теста беҳад хушрӯай, кориш камтар, ами вақти одама мегира. майда када якта чӣ мекунем. ҳамхали шарикча ҳозир нишон метиҳам, агар ки хай баҳазир бошен, бо ҳамра дошта бошен, бо ҳамроҳи фарзандо тез тайёр мекунен. маззаи торт ногуфтанияй дӯстони азиз, аҷоибот ба мазза мешавад.
баъд чанд кас савол доданд, ки дар духовкаи газӣ чӣ хел мепазанд бисквита. Ҳамин бисквит дар духовкаи газӣ ҳамин мемонен гарм мешавад, баъд паст монен. Вақте ки ҳамин поёнда намонен бисквита, барои газ ай поёнай месӯзад тагаш. Болотарак бимонен. Ҳамин боло баланд ай ҳам ҳамун бологишай ку болотарда бимонена. Болои баъд не ки барои бисквит дам кишид, ай мобайн камтар бо боло якта уровень болотар. Ихе фаҳмонам осонтарак. Ҳамун болода ки монден духовкара ҳамун газа паст кунен. Беҳад паст монен, ки вай тасби газ баландтарай, намесӯза баъд. Як дӯсти азиз савол доданд, на саволи шумода ҷавоб додам. Иншоалло ҳамаи саволотона бо дар комментариҳоям ҷавоб додестам, ҳаракат кардестам, ки тез ҳамаи саволоро ҷавоб диҳам, бисёр нашавад, ки баъд успед намекунам дар видеоҳо ҷавоб додан. Инам хе майда кардан мегирем. Калони бад нашавад дӯстони азиз, ки ба и песочняй вақте ки дам мекуна калон мешава баъд. Ина бинед чанд қайка дистан. Ина майдача жемчуг бори. Камтар корш ваяй хай росто намекунен. Ира шишта як ҷода кунен осонтар меғалтад. Барои ма як листша росто кардам, бефара шудам. Корш қинай, лекин торти беҳад бамазай. Баъд барои якта подписчики дигамон гуфтанд, ки рецептҳои шумо барои оилаи бисёрӣ чӣ қадр нағзай. Барои анами ма барои шумо вақте ки кам боша маҳсулоте ки торти майда кардам, шумо ҳавай 2 порс кунед. Раҳмати калон, ки чунин суханҳои нағз мегӯен. Ҳазор раҳмати калон. Бо ҳар як сухани нағз мефаҳмӣ, ҳам хе хурсанд мешӣ, ки бо ҳами шавқманд мешавем барои ҳами навор сиёмка кунем. Бо мехоҳам, ки ҳам чизои нав ба нав бо роҳи осон барои шумо фаҳмонам. Ин маҳсулоте ки ҳозир торти ки ма кардестам барои як оилаи калон мераса. Ай ҳамин рецепт кунен, якта оилаи калонда ҳамин хе хушрӯ мераса, бас сери мехӯрен. Ҳаста ягон тама рецепти камтарам мекунам барои савдо, барои ҳами акмавқа савдогар нестам, ҳамҷа ҳамсоё ба суроғ мекунанд, ки ягон чиям хеле ширинӣ ки ма мепазам медонанд, баъд мода мефурӯшам. Инам хе якта лист пухтан мегираву гирифтан мегирем. Ина иҷода мода дар корай 2 варёнка, якта маскаи 230 грамма сливичный маслай ба якта сугушони молоко. Анамҷа ҳамаш тайёр шуд. Духовкатона 200 градусда монед. И песочня баланд намемонед, ки бинед тез да тагиш сирх мешава, баланд боша. Анам хел ҳозир ҳамаи ҳами креморо якҷоя мекунем. Кремш осонакай, бо ма рецепта описанида менависам. Описанира намедонанд. Я хел подписчикои мо, дӯстони азиз, дар описани ҳамун ҷое ҳаст, ки стрелкача ҳастай, пеше ки видеоро тамошо мекунем, поёнда ҷои подписатсия навистагиам болои вай бинед, ҳамун стрелкачаро буҷуқен, ҳамунҷо описанида ма рецепти ҳами торто чизе ки пазам ҳамаш мондагиай. Шумо ҳамҷа дар омада метонен ҳамаша оддӣ када фаҳмондагием ба русӣ, ба тоҷикӣ. Барои дар канали ма ҳастан аз тоҷикои хумон бо забони русӣ мехоҳам бифаҳмам рецепта, ма ҳамҷода барои чӣ русӣ навистагим хоҳиш кардагиан. Якта подписчикмон ай Доғистон, ай Дагистанка будай, рус будай, илтимос кард, ки ма забони тоҷикӣ шуморо намефаҳмам, яки бениҳоят пухтупазод маҳқулай, ба забони русӣ нависен гуфт. Ма описанида гу ба забони русӣ нависен, ҳатто ки тоҷикӣ шумо гап задагин забони худтона ма нафаҳмидам. Маҳқул шуд гуфт рецептотон. Ба хотири ҳамон ма ҳам русӣ менависам, ҳам тоҷикӣ менависам, ки шумо дам бифаҳмед оддӣ када ба грамшам, лекин ба пиёлашам менависам. Дӯстони азиз, ма ба хотири бисёр подписчикои ма раҳмат мегам, барое ки ма ба пиёлаву ба граммои қошиқ мефаҳмонам, надоранд тарозу, роҳи осон ша. Барои ҳамин кӯшиш мекунам, ки ҳамин хеле роҳи осон фаҳмонам, то ки ҳамаи бонувони мо хеле чизои бамаза бипазанд барои оилаи худшон. И ҳамин хе торти осонай, вабше қинӣ надорад дӯстони азиз. Ин ҳамин хе мегирем, ҳамаша дар як коса аралаш мекунем, гирди ҳамин стаканда мечинемша. Ин муравейник, ака муравейник ҳамин хеле тарзи хонаи мурчара мо ҳамҷада ҳозир ороиш метиҳем. беҳад торти бамаза мешавад.
ман хеле ҳаракат кардам ки монтажа саросимаи бад накунам, буфаҳмем хушрӯ ҳама чӣ хел ки аралаш мешавад, чӣ хел ки мо ҳамаи чиза чӣ хел медозом, якта ба якта буфаҳмонам. иҷода ма гирифтам ҳама хеле подносчаи шишагида кардам ки айлавош нареза, хушрӯ сахта ки маҳкамак беста. ҳаста инҷа подписчикои мо ки барои фурӯш мекунанд, менависанд ки мо барои савдо кардистем. Кунен осонай, ҳаматон метонен. Ягон вонуй нест ки вонуи ами тоҷикай, узбекай, тамоми давлат барои оилаи худаш чизи бамаза накуна. Ҳама мекуна, барое ки ҳамаи занҳои мо кӯшиш мекунем ки барои фарзандо, барои шавҳари худ чизои бамаза бипазем. И десерта ҳама нағз мебина. Ако ҳозир хоҳиш ки ҳами ҳар яктаи шуморо ма навор кардистам. Чӣ хоҳиш мекунен, ма ҳатман тайёр мекунам. Вой хел тезда ма фикрам алиш намешавада. Ман пагада чӣ пазам фикр намекунам. Медонам ки ҳама хоҳишҳо ҳастай, тайёр кардан мегирам. Ман худам бениҳоят шириниро нағз мебинам барои ҳамо. ҳар рӯз ҳаст ягон чӣ пухтанда, бо барои шумо хоҳишҳои шуморо иҷро мекунам. Ба ҳамин баҳона ҳам морам чизои бамаза мехӯрем. Беуям мепазумам, бо ба хоҳиши шумо бо тортои навинка пухтестам. Лекин пеш вақт ҳамин муравейник буд. Ма як-ду ҷода пеш вақти даврои ҷавониё хӯрда будам, беҳад бамаза буд. Бо меша ба як тарзи дига ҳами муравейника мекунанд. Ака ҳозир муравейника бисёр одамон намекунанд. Тортои навинка бисёр шуд, тортои бисквит бори. Ай ҳами бисквита и мазаш бамаза омадагия. Рости гап. Беҳад и песочния. Баъд агар ширинихӯр боша ҳамон одам, и бисёр бамаза меша. Ширинаки хушрӯвай. Сабукхӯрай ба дили одама намегира. Баъд баъзе одамҳо ами муравейника ба чӣ тайёр мекунанд? Мясрубка қатъи ҳами тестара мегузаронанд ва мешкананша. Мешканан майда майдаш мекунанд. Ма ин намуда хостам барои чи и ҳар якташам хеле ҷудо ҷудо мебӯя. Хеле шарикча бори беҳад и хушрӯ мебӯя. Ҳам вида ороиши дастархонда мепазе. Ҳамин чизе ки бо видаш хушрӯ бошад, бо ҳавай аппетитӣ мешавад. Беҳад бамаза метовада. Дар назари ҳами ягон маърака дам кунен, аҷоиб хушрӯ мебӯяд. Намехоҳам камтар пресс бори кардистам ки бичаспанд, сахт шаванд. Ҳами кремаш чӣ хел меган сар ба нук шуда. На зиёдтӣ кард, на камӣ. Крем барои ҳами тор дастаточнай. Норма қатъи ҳамаша ман якта ба якта ҳам нишон додам, ҳам описанида менависам чанд қарафтагия. Аҷоиб хушрӯ омадагия. Ин ҳами 3-4 соат истод. Дӯстони азиз, камтар сахт шуд, стаканаи мобайнаш мегирем, қолаб мегирад. Баъд тайёр мекунем глазур. Хоҳем шоколада об кунем. Нишон додагим шоколадам об куниша, роҳи осонша. Ама гирифтам ҳозир субушони молокоро какао дохтам. 3 қошуқ какаоаш дохтам, ним қитъичаи субушони молокода. Анам хел сиёҳаки глазури хушрӯшуда, блестящий. Инам хел гирдо ба гирд глазурш мекунем. Бо як видаш дига мешавад. Ҳамин глазур бениҳоят види украшениеро хушрӯ мекунад. Торти вулканда монанд шудагия. Бо роҳи осонаш ҳатман тайёр кунен, бихӯрен. ҳазор раҳмати калон барои дастгиритон. Дӯстони азиз, раҳмат ба ҳамаи шумо ки суханои нағз менависен. Ҳаматон бонуони меҳрубон ҳастен. дӯстони азиз, лайка фаромӯш накунен. Лайк бимонен. Ҳамин лайк ягон платни нестай. Бесплатния ҳамин 4000, 5000, 6000 просмотра ине ки лайк камай. Лайка бимонен, то ки дастгирӣ меша. Пешравӣ канали мо ай лайк вобастаи. Видеои мо паҳн мешавад ба дигаро ҳам ки бинанд, ҳами хел ҳунароро ёд гиранд. Лайк ҳами класс меган яхе одамо. ҳамун лайка биҷиқен, дастгирӣ мешаванд. аз шумо ман ҳамиқа хоҳиш дорум, лайка биҷиқен, комментария бинависен, фикрҳои худтона чӣ хоҳиши дорен нависен, ҳатман тайёр мекунам
ва обуна шавед. Обунаро фаромӯш накунед, ки бо ҳамин хел видеои нав мебиёяд, баъд обуна шудагӣ набошед, бисёр тонда намебуроя. Обуна шудагиёда мебуроя. Ба яхе комментариҳо спам мера. Дӯстони азиз, хафа нашавед. Аз ҳаматон узри зиёд спам мера. Спама ютуб мекунад. дуюм бор бо нависен яке мебиёя. Якум борш спам мера. Ман медурам удалит шудагия. иҷода дӯстони азиз, ман мурға дар духовка пухтам. Рецептш ҳастай каналда мариноват куниш. Аҷоиб мазза мешава. ҳамин хел лаззатш болаззатай. Мариноват кардам духовкада. ина бо торт пухтам. хай ки рецепти мурғ буд, дига нишон надодам. Барои ки мурға чанд ҳастай рецепт бо ҳамин намуд акарачкарам кадагиам. ай намучам ба наздики кадагимда 1 моҳ пешай. Тамошо кунед. Описанида мемонам силкаи мурғам, тамошо кунед. ин ҳамахе тортмон питатса кард. ҳамин 5-6 соата питатса мекунам. мебурамша. бинен глазурам умуман безеб шудаги неста. И баъди глазур бо 2 соати дига истод ва ман торта буридам. ман барои чи ҳамихе шарикча куниша нағз мебинам, ки баъди ҳами торта мебурем, шарикчаҳо ниябич немемонад. агар ки беами асрубка кунем, ба ҳамаи хали майда шудагие наметова. яхел одаму хе нағз мебина. хай и украшени фантазия ба фикри ҳар як ами бонуи тоҷикия ки худаш чӣ хеле ки мехоҳ ҳам хел куна. ин маҷбурӣ нестай. ороиш ма ҳами хелай. баъд питатсашам бинен чӣ мулоим шуда, ҳами хел ҷудо меша худаш. беҳад хушрӯ ҷудо мешава. питатса мекуна. и крем хушрӯай. креми бамаззаи дӯстони азиз. кремои осона ма барои шумо ҳамихе нишон метиҳам. бо роҳи осон тамошо кунед. ҳамихе дарунаш меояд. беҳад хушрӯай. то охири видеора ҳамроҳи мо бошед. иҷода духтарома барои шумо питсара нишон додестам. питсаи ҳамихе саросима ҳай. иҷода питсаи маргарита мегам. ман ҳамихе кардистам, лекин аз хамири кулчаяй. дрож, шир, об, намак, 1 қошиқ шакар дора. баъд охирда ба ҳаму равған ман сахт мекунам. ҳамихел фаҳмондагиам тарзи шӯридани кулчарам, тарзи шӯридани питсарам. ҳамихе кунед. иҷода бинен ман майонез дохтестам, кетчуп, томат, 1-2 қошиқ томат бо помидор ҳастай, бодринг ҳастай. вақте ки ҳамаша ман якҷоя мекунам, дӯстони азиз, анамихел и питсаи саросима буд. ман ҳамихел штатив намонда, коврика напартофта тез навор кардам. вақте ки уборка кунам, коврика ҷамъ мекунам. анамихел тоза кунам, саросима будам барои шумо бо ҳаракат кардам. иҷода сосиска қатӣ кардистем. касе чизе мехоҳад, мурғ мехоҳед, сосискаи калбасаи вай капчони қатӣ беҳад ваям бамазза мешавад. хе помидор дар даруни ҳамо начинкае ки тагшда мондем, бодринг майда риза кардагие. ҳамаша ман хе мечинам. и тестамон тестаи нонай гӯё, нон кулча. ман нонодам равған ки меандозам. агар тестаи кулча шир дора, равған дора, об, орд ва шакар дора 1 қошиқ. баъд равғани ҳами охирша равғани алейнара медозам. сахт ҳами аз даста ҷудо мешакам. хел охирда мешӯрем, мемонем мераса. беҳад питсаи мулоимак меша. и хоҳиш як подписчик мон буд барои ҳамун саросима иҷаш навор шудак. иншоалло бо наворои оянда питсаҳои дига хел рецептҳои нав дорум барои шумо нишон метиҳам. ай духовка ки мебурорумша анамихел бо ай болош ҳамихел мерезам. сири моцарелла. и питсаи маргаритада сири моцареллара мекунам. аҷоибот бамазза мешава. абрана духовкара мекушему сира мемонем. тамом гирон намекунем дига ки месӯза сир. ҳамихе сир мулоим меша, об меша, таспи духовкада меиста. хамириш пухтагие аллакай. бинен ҳамин мондуму гирифтам.
ин хоҳиши я дӯсти азизай, хамири питсарам дар описанӣ менависам, хай начинкоҳошам ҳамаш бо таби дили хито меша. Анами намуд кунед. Питсаи маргарита мегалида, итальянский, ҳам хеле бамаззача мегӯям. Барои фарзандои худтон тайёр кунед. Раҳмати калон дӯстони азиз барои дастгиритон. То наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.